рустам ашуров ки баъд аз куштани ду полис дар фурудгоҳи кишинёв маҷрӯҳ ва боздошт шуда буд, дар бемористон даргузашт. афзоиши воридоти гандуми қазоқистон ба тоҷикистон. ихтисоси $50 миллион кӯмаки бебозгашти Бонки ҷаҳонӣ барои беҳбуди сифати таҳсил дар Тоҷикистон. раҳбари ширкати Ҷамол 2012 бо иттиҳоми одамрабоӣ ба 12 соли зиндон маҳкум шуд. вазорати корҳои дохилии Молдова хабар дод, Рустам Ашуров ки баъд аз куштани 2 нафар дар фурудгоҳи Кишинёв маҷрӯҳ ва боздошт шуда буд, дар бемористон нимашаби 3 ба 4 июл даргузашт. мақомоти Молдова гуфтанд шаҳрванди Тоҷикистон баъди захмдор шудан дар фурудгоҳ ба ҳуш наомада буд, чун баъди куштани 2 маъмури ниҳодҳои қудратии Молдова 10 тир хӯрда буд. Виарел Черноусяну, сардори полиси Молдова, дар нишасти хабарие гуфт, Рустам Ашуров дар фурудгоҳ аз гуфтушунид бо полис саркашӣ карда, 2 маъмури полисро шилик зада кушт ва худаш низ дар муқобилияти полис сахт маҷрӯҳ шуд. мақомоти Молдова дирӯз 3 июл зимни як нишасти хабарӣ гуфтанд, Ашуров дар гузашта маъмури полиси Тоҷикистон будааст. мақомоти Тоҷикистон то ҳол ба ин хабар вокуниш накарданд. ба иттилои манбаъ, Рустам Ашуров 7 сол дар ниҳодҳои вазорати умури дохилии Тоҷикистон кор карда, барои содир кардани ҷиноят аз мақомаш ронда шудааст. ӯ соли 2013 дар Тоҷикистон ҷиноят содир карда зиндонӣ шуда, вале пеш аз муҳлат ба озодӣ баромадааст. намояндагони додситонӣ ва вазорати умури дохилии Молдова ҳамчунин гуфтанд, ки Рустам Ашурови 43 сола дар ҷустуҷӯи байналмилалӣ набудааст ва аз тариқи Интерпол ва ё Европол ё идораҳои дигар дар ҷустуҷӯ набудааст. фақат баъди ҳодиса аз Тоҷикистон ба мақомоти Молдова гуфтанд, ки ин фард барои ҷиноят дар Тоҷикистон ҷустуҷӯ мешавад. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, Рустам Ашуров яке аз аъзоёни гурӯҳи созмонёфтаи ҷиноӣ аст, ки дар рабудани Шӯҳрат Исматуллоев, муовини раиси Орионбонк даст дорад ва бо ҳадафи фирор ба Аврупо ба Молдова сафар кардааст. дар муддати 9 моҳи охир аз моҳи сентябри соли 2022 то моҳи майи соли 2023 Тоҷикистон аз рӯи ҳаҷми воридоти гандум аз Қазоқистон пас аз Ӯзбекистон дар ҷойи дуюм қарор дорад. ба гузориши Апаке Информ бо истинод ба омори расмӣ, дар ин муддат Қазоқистон ба Тоҷикистон 804,500 тонна гандум содир кардааст. дар худи моҳи майи имсол аз Қазоқистон ба Тоҷикистон 67,000 тонна гандум ворид шудааст. ин ҳам дар ҳолест, ки дар ҳамин давраи собиқ Тоҷикистон ҳамагӣ 667,000 тонна гандуми қазоқӣ харидорӣ карда буд. дар ҳамин ҳол бо вуҷуди воридоти бештари гандум, нархи он дар Тоҷикистон фақат тамоюли гароншавӣ дорад. хотиррасон мекунем, ки баҳори соли ҷорӣ дар ҷараёни ҳамоиши тоҷирони Қазоқистону Тоҷикистон 39 қарордод ва қарорҳои тиҷоратӣ ба маблағи беш аз $1 миллиард 800 миллион баста шуда, дар қарордодҳои содиротӣ имзо шуда, аз ҷумла интиқоли гандум ва равғани офтобпараст пешбинӣ шудааст. Бонки ҷаҳонӣ барои беҳбуди сифати таҳсил дар Тоҷикистон $50 миллион кӯмаки бебозгашт ихтисос медиҳад. дар ин бора дафтари матбуоти Вазорати молияи Тоҷикистон хабар дод. гуфта мешавад, ин созишнома дар бораи маблағгузории лоиҳаи муҳити таълимӣ, асоси таълими босифатро Файзиддин Қаҳорзода, вазири молияи Тоҷикистон ва намояндаи доимии Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон Озан Суим ба имзо расониданд. ба иттилои вазорат гуфта шудааст, ки ҳадафи асосии лоиҳа беҳбуди сифати шароити таълим ва муҳити таълим дар мактабҳои таҳсилоти умумии интихобшуда мебошад. ба иттилои манбаъ, арзиши умумии лоиҳа барои солҳои 2023-2029 пешбинӣ шуда, дар шакли грант $50 миллион ташкил медиҳад. инчунин созишнома дар бораи маблағгузории лоиҳаи навсозии ҳифзи иҷтимоӣ ва мутобиқсозии иқтисодӣ ба имзо расид. ҳадафи он ҳимояи табақаҳои осебпазири аҳолӣ ва такмили сохтори
сохтори ҳифзи иҷтимоӣ мебошад. Ба гуфтаи вазорат, арзиши умумии ин тарҳ 37 миллиону 500 ҳазор доллар буда, бояд дар соли 2027 анҷом шавад. Бояд гуфт вазорати маорифи Тоҷикистон фасодзадатарин ниҳод буда, сифати таълим дар ин кишвар дар ҳоли нигаронкунанда боқӣ мондааст. Ҳамасола миллионҳо доллар гранту кӯмакҳои институтҳои иқтисодии ҷаҳонӣ ки ба вазорати маориф сарозир мешаванд, аксаран ғайримақсаднок истифода шуда, танҳо як гурӯҳи муайян ин маблағҳоро обу лой мекунанд. додситони кулли Тоҷикистон аз ҳукми 12 соли зиндони Ҷамолиддин Расулов, раҳбари ширкати Ҷамол 2012 хабар дод. Расулов аз сӯи додгоҳи олӣ барои одамфурӯшӣ гунаҳгор дониста шуда, ин муддатро дар зиндони низомаш пурзур ба сар хоҳад бурд. Тибқи иттилои манбаъ, Ҷамолиддин Расулов бо ваъдаҳои бардуруғ ҷавонзанҳоро аз рӯи сину сол ва ҳусни зебо интихоб карда, баъдан бо кӯмаки баъзе аз роҳбарони ширкатҳои хориҷӣ аз шоигарии Арабистони Саудӣ ки ба Тоҷикистон даъват мекардааст, занҳои интихобшударо ба корфармоён интиқол додааст. Ин нафар давоми солҳои 2021-2022 танҳо ба шоҳигарии Арабистони Саудӣ зиёда аз 122 нафар шаҳрвандонро барои кор фиристодааст, ки аксари онҳо занон мебошанд. Дар гузориши додситони кул гуфта шудааст, ки бархилофи талаботи қонунгузорӣ ва шартномаҳои басташуда, кафилон ва корфармоёни хориҷӣ аз шаҳрвандони Тоҷикистон шиносномаҳояшонро гирифта, онҳоро аз истифодаи телефони мобилӣ ва алоқа бо хешу таборон, ҳуқуқи озодона гаштугузор кардан, ҳуқуқи муошират, муроҷиат ба консулгариҳои дипломатии Тоҷикистон, имконияти ивази ҷои будубош, бозгашт ба ватани хеш ва дигар ҳуқуқҳои фардии шаҳрвандӣ маҳрум карданд. Гуфта мешавад, ки Ҷамолиддин Расулов дар як вақт директори генералии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ҷамол 2012 ва муассиси ҷамъиятҳои Ҷамил Бухорӣ ва Мадади Шарқ кор кардааст. Нисбати Расулов барои савдои одамон, ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва сохтакории ҳуҷҷатҳои расмии ҳуқуқдиҳанда ба 22 лаҳзаи чунин ҷиноятҳое, ки дар давоми солҳои 2016 то 2022 содир кардааст, айб эълон шудааст. Гуфтан ба маврид аст, ки номи ширкати Ҷамол 2012 ва раҳбари он Ҷамолиддин Расулов чанд сол пештар дар пайи шикояти гурӯҳе аз занон расонаӣ шуда буд. Он замон занҳои шикояткунанда иддао карда буданд, ки ин ширкат ва раҳбари он занҳоро ба Арабистони Саудӣ бо баҳонаи кор бурда, мисли ғулом истифода мебаранд. худи Ҷамолиддин Расулов зимни суҳбат бо Радиои Озодӣ ин иддаоҳоро рад карда буд.